салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони шабакаи мо. рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад дӯстони азиз. ва инак дар навори имрӯзаи мо якчанд намуди фигурро, суратҳои паталог бародаро ва бисёри бародаро дар комментария менависонанд ки бародар ягон сурати паталоги нормални пешниҳод ки бинем ёки суратҳои паталоги мезагита рои ки бинем ягонта вибр кунем. ва дӯстони азиз, ма рост гап памяти телефоном камтара. ҳар як кори кардагӣ ма дар телефон мақсад нигаҳ дошта наметавонам, ба он хотире ки ма бояд ҳар рӯз видео кунам, видео партом, ба ҳамин хотир наметавонам. маанка бисёри корҳома удалид мекунам баъд як канал партофтан. ба ҳамин хотир сурати бисёрам надорам, не ки якчанд намуди суратҳои паталог ҳаста ва ягон сурати маъқули дили хитонам боша бародаро метонен дар ватсапи ман рӯӣ кунен. ҳамун намуд паталогам мезанем мақсад ёки айё маъқултон боша ватсапдам бинависонен кадом сурат ё чандум сурат маъқул шидагиай. иншоалло пешкаши шумо мегардонем ва касоне ки дар канали мо меҳмонанд пабратски бидроянд дар канал обуна шаванд дӯстон ва занголачаи гирён моне ки то ки ай видеои партофтагимо якум шида шумо бохабар бошен ва чӣ хоҳиш чӣ саволе дорен метавонед дар комментария бинависонед. ба ҳамаи саволотон ҷавоб мегирем иншоалло. ва чӣ намуд ремонтиро сар кардание намефаҳмем, занг бизанем бо мефаҳмонемтон бародаро. ва агар имкониятш боша ҳамин видеои моро поделиться кунен дар имо ватсаптон беҳтарин мешавад дӯстони азиз. ва бисёри просмотрро бародаро белайкай ва бисёри просмотрро беподписчикай кадоми ҳамин канал дар меҳмонай ҳатман обуна шин дӯстон, чунки дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай ва мо бо дастгирии шумо пешравӣ мекунем ва видеои нави дар нав ба хотири шумо мепартоем дӯстон. ва боқӣ сарбаланд хонаобод бошед дӯстони азиз.